рӯзи якшанбе дар сӯхтори маркази тиҷоративу фароғатии зимняя вишня дар вилояти Кемерово, Русия камаш 64 кас ҷон дода, чандин нафари дигар беному нишон ҳастанд. хадамоти наҷот кофтукоби биноро идома медиҳад ва эҳтимол шумори қурбониён бештар шавад. соати 16:10 хабари сӯхтор дар табақаи 4-уми маркази савдову тафреҳ нашр шуд. дар он ҷо ҷои бозии кӯдакон ва кинотеатрҳо қарор доранд. кумитаи тафтишоти Русия дар ин замина парванда боз кардааст. хабаргузории Reuters иттилоъ медиҳад, ки аз 44 нафаре, ки барои муолиҷа ба бемористон интиқол ёфтанд, рӯзи душанбе ҳамагӣ 10 нафарашон боқӣ монда буданд. хадамоти наҷот мегӯяд боми бино фурӯ рафта, амалиёти ҷустуҷӯ дар табақаҳои болоиро душвор кардааст. мақомот 4 нафар аз масъулони маркази савдоро барои бозпурсӣ даъват карданд. фаъолони ҷамъияти тоҷикони муқими вилояти Кемерово, Русия тасдиқ карданд, ки дар маркази ёдшуда тоҷикон ҳам кор мекарданд, вале ҳамаи онҳо сари вақт аз бинои оташзада берун оварда шуданд. Ман ҳамчун амн раис ҷамъияти тоҷикони шаҳри Кемерово амн сар шудан амн ҳавали кор ман хабардор шудам. сразу рафтим ҳамун ҷуда. бачаҳои мо дар онҷо тоҷико кор мекарданд. амн якум этаж шурма, баъд амн сем этаж дар пешакии обув кор кард ва уже як 3 моҳ пеш корро бас кардаген дар онҷо. ек тоҷико онҷо буран ҳам пажар сар шудан қати ҳама буромаданд. амн ай 3 этажро дар мо будам буромаданд. ана то охири пажар истодем, хай худо шукр ягон миллат тоҷик дар ин пажар пострадат накард онҷода. маркази тиҷоратии зимняя вишня соли 2013 ба истифода дода шуд. ҳудуди он ба 23,000 метри мураббаъ мерасад ва шомили истгоҳи мошинҳо, фурӯшгоҳ, боулинг, маркази кӯдакон ва толори кино аст.